Намедонам, ман чӣ гуноҳ кардаам, ки Худованд ин қадар ишқи нафратоварро бароям офарид. Чаро бо ин муҳаббати орӣ аз лаззат азобам медиҳад? Баром хеле боиси таассуф аст, ки натавонистам муваффақиятҳоро ба даст биёрам, ба ҷуз бадбахтиҳо. Медонам, бароят ҳеҷ кас нестам, аммо хоҳиш мекунам, фаромӯш насоз, ки ту бароям ҳама касӣ. Охир хаёлҳои ширинат маро водор месозад умед ба фардои зиндагии дурӯғ бубандам. Намедонам, чаро дӯстат медорам. Аҷиб аст охир. Бубин, боре ҳам ёд надорам, маро бо лаҳни ширин садо карда бошӣ. Боре ҳам сухани ширинам нагуфтаӣ. Набуд лаҳзае, ки навозишам кардӣ. Пас чаро дӯстат медорам? Гоҳо мешавад лаҳзае, ки тасмим мегирам, дӯстат намедорам. Хаёлҳои зиёд гирди назарам чарх мезанад. Наход нафаре, ки ҳадди ақал боре ҳам ёдаш намеоям, барояш ҳеҷ аҳамияте надорад ман киям, боз дӯсташ медорам? На, ӯ дигар баром ҳеҷ кас нест. Ман ӯро намешиносам. Вале афсӯс, боз ҳам афсӯс, ки қалбамро фиреб дода наметавонам. Намехоҳам бештар аз ин азият бикашам. Ба Худо, намехоҳам. Ман хеле зиёд метарсам, ки дар нимароҳи зиндагонӣ бо ин урфу одатам сахт ҳайрон мешавам ва баъд аз чандин рӯзу соате бо ҳам нишастанҳо дареху дур мемонам аз шоҳроҳи ту. Боз туро аз дурҳои дур ёд меорам. Боз ба ёди ҳусни нотакрорат такрор ба такрор хоҳам сӯхт. Тасаллои дилам ана ҳамон роҳу расми ту бо беқарорӣ роҳ поидан аст. То боқӣ будани нафасам хостгори фаромӯш карданат нестам, гарчанде дурӣ аз назарам. Суханҳое аз забони ширадорат шунидаам, ҳар лаҳза гӯшу қалбамро навозиш мекунад. Агар умри дубора аз файзи дидорат Худованд бубахшадам, хеле ниёз доштам чашмонамро муқобили чашмонат нигаҳ дорам, то лаҳзае ҷисму рӯҳам ором гардад. Ман то охирин нафасам домангири тақдирам. Чаро маро ба ҷои он нафаре, ки дӯсташ медорӣ, наофарид? Чаро охир, чаро? Аз фарҷом метарсам, ба Худо, метарсам. Нохуни тақдирро набояд гузошт, ки тори сози моро канда кунад. Медонам, ки хеле сахт аст дар нимараҳ роҳи ноҳамворро тай кардан, аммо чӣ аҳамият дорад, ки фасли назарамон рӯи баҳорро намебинад? Охир чаро мегузорем, ки ба рӯи раҳи мо хору хас рӯяд? Чаро болу парамонро аз қафас берун намесозем? Чаро доираи умри дурӯғро бо вуҷуди дурӯғ буданаш танг нигаҳ медорем? Чаро дар шасти ҳиллаву найранг моро доштанд? Биё, биё, гоҳе ҳам бошад, зери мавҷи пуртуғёни зиндагӣ қадам занем. Мешавад лаҳзаи муҳри хомӯширо дар забонам мезанам. Боиси тааҷҷуб аст, ки қудрати муҳаббат ин қадр бузург аст, метавонад дари тамоми қуфлу гиреҳҳоро кушояд. Бароям хеле арзандаӣ.